тамошобинони азиз, бинандагони азизи шоу барномаи варзиши қавитан, инчунин ихлосмандони соҳаи варзиш. барномаи мо албатта аз телевизиони варзиш аст. бинандагони азиз, бо шумо ҳастем. акнун фикр мекунам шумо дарк кардед ки дар назди ман кӣ истодааст. хайрулло назриев, мураббии шоистаи ҷумҳурии тоҷикистон, мураббии варзиши ҷамоҳири иттиҳоди шӯравӣ, собиқ раиси федератсияи самбои тоҷикистон, устоди дараҷаи байналмилалӣ, ҷоизадори бозиҳои осиёии хиросима соли 1994, ҷоизадори чемпионати ҷаҳон, албатта соли 2012 дар шаҳри Майами, кишвари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, иштирокчии бозиҳои тобистонаи олимпии соли 1996 дар шаҳри Атланта, инчунин ягони азиз дар соли 2023 дар чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо дар вазни мутлақ албатта ширкат варзидан ва сазовори ҷои аввал гардидан. хуш омадед устоди азиз ба барномаи варзиши қавитан ва ба толори варзиши бар ҳавои профит. хушбахтона имрӯз мо ба мо муяссарш ки дар ин толори шумо мо ҳам иштирок кунем ва дар бораи фаъолияти варзишӣ, дар бораи кори варзишӣ нисбат ба ҷавонон тавсия додан хеле муҳим. мо гуфта намонад ки устод имрӯз дар клуби варзишии динамои назди вазорати корҳои дохилӣ фаъолият доранд, фаъолияти мураббияшонро пеш мебаранд, ба наврасону ҷавонону шогирдонашон таълим медиҳанд аз риштаи самбо ва ҷудо. хайрулло назриев 24 июли соли 1962 дар ҷумҳурии тоҷикистон дар оилаи оҳангар ва паҳлавон шариф назриев таваллуд шудааст. мавсуф аз овони хурдӣ ба варзиш бахусус ба гӯштин шавқу рағбати беандоза дошт. аввалин мураббияш дар ин ҷода асрат бадарғаев мебошад. хайрулло назриев баъди хатми мактаби миёна ба омӯзишгоҳи махсуси оташнишонии шаҳри екатеринбурги русия дохил шуда, пас аз бозгашт чанд сол ба ҳайси сардори дастаи оташнишонӣ дар минтақаи кӯлоб ифои вазифа намуд. соли 1983 хайрулло назриев ба шаҳри тошканди ӯзбекистон дубора барои таҳсил рафта, то соли 1989 дар он ҷо зиндагӣ намуда, ҳамзамон ҳамчун паҳлавони рақами 1 Ӯзбекистон шинохта мегардад. соли 1993 дар чемпионати ҷаҳонӣ аз намуди гӯштини самбо дар шаҳри нижни новгороди русия ширкат намуда, сазовори медали нуқраи мусобиқа гардид. соли 1994 дар шаҳри хиросимаи ҷопон дар бозиҳои осиёӣ ширкат варзида, сазовори ҷои сеюм гардидааст. хайрулло назриев солҳои 1997, 1998, 1999 ва 2000 4 карат ҷоизадори медали нуқраи ҷоми ҷаҳон оид ба самбо мебошад. инчунин соли 1990 чемпиони иттиҳоди шӯравӣ дар ҳайати дастаи якачини вазорати корҳои дохилӣ, соли 1999 чемпиони ҷаҳон дар ҳайати милитсия дар Литва, барандаи медали нуқраи чемпионати ҷаҳон байни собиқадорони ҷудо соли 2014 дар Испания мебошад. иштирокчии бозиҳои олимпии соли 1996 дар Атланта. хайрулло назриев мураббии шоистаи ҷумҳурии тоҷикистон, устоди варзиши иттиҳоди шӯравӣ оид ба гӯштини самбо ва ҷудо, собиқ раиси федератсияи самбои тоҷикистон мебошад. оиладор, соҳиби 6 фарзанд. ман бисёр мехоҳам бифаҳмам пеш аз оне ки доир ба масъалаҳои муҳими варзишӣ, яъне корномаи зиндагиномаи шумо дар самти варзиш масалан савол биҳам, пеш аз он ман мехоҳам бифаҳмам ки чӣ сабаб шуд ки шумо варзишгар шудед? албатта саволи айни муддаҳо додед. яъне ки чӣ сабаб шуд ман варзишгар шудам. падарам варзишгар буд, яъне ба бокс, мушзанӣ, ба мушзанӣ, ба ғайри мушзанӣ ҳам буд. яъне ки бар гӯштини тарзи юнини румиям яъне сар кор дошт ва баъдан кор мекард дар автобази рақами 17 оҳангар буд. ва баъд аз ин вақте ки яъне ки дар кӯдакӣ мо бисёртар ба бозии футбол машғул будем, футбол бозӣ мекардем, байни яъне футбол байни кӯчаҳо кӯча ва туби чармин иштирок дар ҳамон вақт ҳамин ҳолат буд. бале дар туби чармин ҳам иштирок мекардем, яъне ки дар дарвозабон ҳам будем, дар яъне ки
муҳофизатгарам, муҳофизат, ҳимоятгар, ҳамлагар. ҳамлагарам будем, яъне ки қадамҳои ҷудо сар шудам дар солҳои 71, 72, 73, 74. Ба ғайр аз сексияи яъне гӯштин боз сексияи боксам буд. мо дар он ҷо мураббии Азимов дарс медод, бародарони ман ҳам дар он ҷо машқ мекард, машқбари чемпиони чанд кара. Оилаи шумо ҳама варзишгар? варзишӣ. Падаратон масалан Мадарам, бародаронам ҳама варзишгар будед? Бале, яъне аз насл ба насл ба шумо низ расид ки шумо имрӯз бинед дар дарони иттиҳоди шӯравӣ ва имрӯз ҳам бинед то ба ҳол ан ҳамун формаи варзиши худро хуб нигоҳ медоред. Устод, бинед як саволи каме аҷибоварам ҳаст. Шумо бисёр ҷиддӣ ҳастед. Бинед қариб ки табассум намекунед. Дар оила ҳам хел ҳастед? дар хона масалан, дар ҷои кор, ҳамроҳи шогирдон бисёр ҷиддӣ ворид шудед ба барнома. албатта дар бисёр корҳо одам бояд ҷиддӣ бошад, не ки хай бо вақте мешавад ки табассумам мекунӣ. қадди шумо чӣ қадар аст масалан? қадди ман 180. Вазнатон? вазни ман 130 ҳозир 130. яъне шумо, ман медонам ки шумо боз як 15-20 кило вазнро партофтеду масалан формаи варзишро баргардонида истоде, барқарор мекунед. бале, вақте ки ман дар давраи яъне ки варзишӣ вақт мекардам, яъне ки мо гӯё ки мо тари варзишгари касбӣ набудем, мо ба ғайр аз варзиш кори худро доштем. Дар вазорати корҳои дохилӣ, дар вазифаҳои то сардори раёсат, то муовини раиси шӯрои ҷумҳуриявии Динамо кор фаъолият мекардем. ва баъд дар вақти хӯлигӣ мо тамрину машқу тамрин мекардем ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ то чемпионати ҷаҳон то бозиҳои олимпӣ иштирок кардагим. барои шумо бинед, аслан ки шумо варзишгари касбӣ ҳастед, ҳирфаӣ ҳастед ва бинед соли гузашта, соли 2023 дар шаҳри Дубаи Аморати Муттаҳидаи Араб дар мусобиқоти бисёр бошукӯҳ чемпионати ҷаҳон дар вазни мутлақ оид ба ҷудо ширкат варзидед. барои шумо мушкиле эҷод накард миёни собиқадорон масалан ки ҷои аввалро сазовор гардидед? Не, ман дар мусобиқа иштирок кардам дар вазни сангин дар синни соли 64 сазовори ҷои сеюм шудам. Албатта бале, дар ин ҷо дар мусобиқае ки дар як чорфинал мо як ҳариф дорам, доим бо ӯ мусобиқа мекунам. Дигар ман ҳис мекунам ки дар он ҷо ман ҳарифи ба баробари худ надорам. ва дар ин мусобиқа ман яке ҷудоро бисёр ба тариқи телевизион нишон додан. дар он ҷо ман ӯ ҳарифам як шидо дошт ва ду бор аз давра берун баромад ва як шидо доданд, вале вақте аз давра берун мебурад ва яъне ки вай надодан, ҷазо надодан. ва вақт тамом шуд, як шидо вай дорад, ман ҳичи надорам. ва ғолибиятро ба ҳарифи ман додан ва гуфтанд ки ҳамон дақиқаи охирон мо бо ин яъне ки вайш қоидаро ҳам каме намедозем. ҳамон дақиқаи охиронро ҳисоб карда фаъолиятро яъне ғалабаро ба ҳарифи ман додан ва дар ҷои сеюм бозду яъне ки вохӯрии дигар кардан ва сазовори ҷои сеюм шуд. ҳарифатон аз куҷо буд? кадом шаҳр? аз Голландия, яъне ки дар Голландия кору фаъолият мекунад. биногони азиз, ёдовар мешавем ки дар меҳмонии барномаи Капитан қарор доранд Хайрулло Назриев, устоди варзиши ҷамоҳири иттиҳоди шӯравӣ, мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба самбо ва ҷудо. як саволаки хурдаке ки дигар медиҳем барои устод ва баъдан мегузорем ба тамринҳои барномаи Капитан. Устод, ҳамин формаи варзиширо чӣ гуна нигоҳ медоред шумо? Масалан саҳро медавед, масалан роҳ мегардед, чӣ гуна хӯрок мехӯред? имрӯз хушбахтона мо давлати соҳиби истиқлол дорем ва хеле шароитҳои хубам дорем. афсус ки дар вақти мо тамрин мекардем ва яъне ки солҳои пеш аз солҳои 90 давраи шӯравӣ ва ҳозир дар бисёр залҳо яъне ки ҳатто душам надошт. албатта саҳрҳо дар яъне ки дар ҳозир боғҳо ҳама шароитҳо шуда, дар боғҳо яъне ки ҳамаи он таҷҳизотҳои варзишӣ ҳастай, роҳгардӣ ҳастай, дар лаби дарё чӣ хел хуб шудааст, равшанӣ шудааст, тозагӣ ҳастай. яъне дар парки Фирдавсӣ боз лаблаби дарё дар он ҷо ҳамаи шароитҳо ҳастай. роҳ мегардем, формаи варзиши худро нигоҳ медорем. ин суханҳои таъсирбахши шумо фикр мекунам барои насли наврас, ҷавонон
бисёр хуб саривақтӣ буд, чун онҳо шунавидан ба худ қайд кардан фикр мекунам ва боз ҳам барои тарғиби тарзи ҳаёти солим, барои ҷисми худро солим нигоҳ доштан кӯшиш мекунанд. Ягони азиз, акнун фикр мекунам агар устод имкон дошта бошад каме суръатро тезтар мекунем ва як каме дигар медавем, баъдан мегузорем ба тамрини аввали шоу барномаи варзиши қавитан. خب استاد فکر میکنم سرعت رو سست‌تر میکنیم. خیلی رو گشتیم. بعداً گرم شد فکر میکنم الکی برای اجرای تمرین ها و حرکت های ورزشی آماده هستند. اگر می‌خواهید شبکه ما رو ترک نکنید، با تلویزیون ورزشی باشید، با شو برنامه ورزشی قویتان میگذاریم با تمرین اولی برنامه ورزشی قویتان. акнун бинандагони азизи телевизиони варзиш ва барномаи варзиши қавитан, мо тамрини аввалро ҳамроҳи устод шурӯъ мекунем. Инам бошад тамрини аввали мо барои мушакҳои қафаси сина равона карда шудааст. Ду тамрин аст ҳамзамон, яке бо ана ҳамин ба истило штанга мегӯянд ва дигаре бо туби варзишие ки мо қарор дорем, махсусан барои мушакҳои болоӣ ва поёнии қафаси сина равона карда шудааст. Иҷро мекунем. Устод, шумо چی فکر داره در این مورد؟ فکر میکنم یکون مشکلی نیست. البته. حاضر با فکرم گرم میکنیم ها؟ خالی. گرم کردن بدن یکی وزن سبک. البته. میره. مثلا تو 8 تا 10 یکی تو 7 تا 5 مرتبه میتونید. اینا میشه. بسیار خوب، بسیار خوب. بسیار خوب. این توپ قطعی امکان باشد. البته. ولی سمت پیش. البته. پهلو، چپ. البته. پیش. بسیار خوب. بسیار عالی. سمت بالا. خب استاد شما فکر میکنم با مشق بدنسازی تمرین میکنید، یعنی بله. مثلا تو چند کیلو تو چند وزن مثلا تو چقدر ضم میکنید، وزن ها رو اجرا میکنید؟ در همین وزن برداری در یعنی که خوب قریب تو 200 کیلو رو ما وای میکردم. ببرداشت و اجرا میکردید. اگر فکر میکنم 200 کیلو لازم نیست امروز. 200 وقتی در فرم خوب بودم. ببین اگر البته 200 300 کیلو میتونن لازم، لیکن اول وقتی که من تو وقتی تحصیل میکردم در یکاترینبورگ در مکتب مخصوصی سوخت نشونی، در اونجا همه خیلی شرایط خوبم نبود، که همه مشق رو میکردیم، مشقی بدنسازی رو. وقتی که به تاجیکستان برگشتم و یعنی که در اینجا زلی یک خورد در کلوب زلی همیشه تنگه یک زلها ولی نوار نیست که نشانتی با بین یعنی مقایسه کنید ولی فرقیت در اونجا هم کم کم مشق میکردیم. وقتی که در توشکان در مکتب کلونی مخصوصی یعنی که استونشین در اونجا داخل شدم، در اونجا فقط مشقی گوشتین بود، با بند میبردیم یکی با تورنیک کشی دیگر. وقتی که از اونجا اومدیم در سالهای 92 100 کیلو رو 90 کیلو رو وای کردن نمیتونیم. بعد واسه تمرین کردم مدت 6 ماه 150 یا 160 کیلو. یعنی استاد شما چی توصیه میدید همین وزن برداری مثلا از کدوم سن سال شروع میشود و چی گونه مثلا جوانان نورسون شروع کنن؟ چون که میدونید بیشتر آسیب های ورزشی در آن همین نوع ورزش بیشتر با چشم میرسد، مثلا میون، ستون مورا، پای ها، کتف. ولی البته پیش از همه باید بدن رو گرم کردن در کار و یعنی که وابسته دارد به ورزش. من فکر میکنم ورزشی در ورزشی جودو این مشق اونقدر یعنی که اون برای که بدن رو سخت میکند، یعنی که گردشی تکنیک رو سوس میکند، گردشی در وقتی یعنی که یکم عمل رو کردن این مشک بدن سخت میشد و این مونیه میشود. اگر نزدیک دوباره میشویم که حالا وزن خورد رو برای که یعنی که دور و دراز گوشتین گرفتن و در گوشتین جودو 4 دقیقه یعنی وقتی اساسی هست، بعد اون یعنی که گلدن اسکور وقتی کیلویی میشود و در اونجا البته یعنی که موشک‌های توباور در کار، یعنی که بدن در این
ورزش باید تیار باشد. انا وقتی که برای مشق‌های مخصوص است که در این یعنی که در این وزن کلان نمی‌بینی چندون کلان نگه وزن خورد میمونی و یعنی شمارش رو زیاد میکنی برای مطابق شدن مشق. бисёр хуб дӯстон акун даври якум иҷро кардем яъне гарм карда даври дуюми ин тамрин иҷро мекунем баъдан боз ман мехоҳам бо шумо як савол дигар диҳам доир ба фаъолияти шумо бо варзишгарони касбӣ ҳамсину солатон масалан имрӯз фикр мекунам ҳастан шояд шогирдони шумо ҳастан ва ба ин саволи ман баъд аз даври дуюми ин тамрин яъне ҷавоб мегӯед. албатта яъне оҳиста оҳиста мо зам мекунем. агар устод гуфтанд ки абдурабби ман мушкил не 200 килоам шубҳа нест аммо ана ҳамин вазн барои ками боз гармтар албатта 3 4 5 бисёр техникаи хуб доранд устод 7 8 9 10 фикр мекунам кифоя аст. бисёр оли бале тӯб бо тӯб ҳаракат албатта бинед мушакҳои қафаси сина китфҳо бозуҳо бинед шонаҳо чӣ гуна ҳаракат мекунанд. бисёр хуб худатонро чӣ хелис мекунед? хуб аст. хеле хуб аст. акнун устод доир ба ҳамкасбони худ дар ин ҷодаи варзиш яъне ҷудо ва самбо фикр мекунам онҳо низ шояд ман муҳаммад шариф сулаймоновро масалан номбар кунам. то соли 89 дар яъне ки дар Тошкент таҳсил мекардам дар он ҷо рақами яки Ӯзбекистон дар ҷудо будам дар вазни 86 кило ва таҳсилро давом вақте ки тамом шуд таҳсил ба Тоҷикистон баргаштам ва дар ин ҷо дар вазорати корҳои дохила дар ҳамун самти худам кор мекардам ва ба варзиши ҷудо машғул будам ва дар он ҷо дар зери дасти шодравон Саидмӯмин Раҳимов варзиш мекардам, тамрин мекардам ва инчунин хеле шогирдони зиёдам гӯё ки худам ҳам дора яъне ки он нафароне ки бо ман машқ мекарданд ина фарз кардем писари шодравон Саидмӯмин Раҳимов Саид Ахтам Паҳлавон ду карат қаҳрамони ҷоми ҷаҳон ҷоизадори чемпионати ҷаҳон иштирокчии бози олимпӣ ҷоизадори Осиё ба гӯштини ҷудо ана бобоҷон Маҳмадрасуловам ҳатто Парвиз Собировам бо ман тамрин мекард ана вай Боқифо Рустам Алишер яъне ки вай бос ана ки Рауф ва Хуршед ҳукуматовҳо ва Шодравон бародарашон ҳам хеле шогирдонам ана Абдуллоифо бо ман тамрин мекард ва ман то ҳозир бо онҳо дар ҳамин тайёрҳо рафта алоқа дорам ва то бо онҳо яъне ки сабқат мекунам гӯштин мегирам дар машқ. бисёр хуб. акнун реҷаи масалан тамрини шумо чӣ гуна аст устод? масалан дар як ҳафта ҳар рӯз машқ мекунед ё ки ман дар як ҳафта ҳар рӯз қариб як ду бори машқ мекунам қариб тигӯ саҳар албатта саҳар бегӯ саҳар яъне ки вақте аз хоб мехезӣ тамрини бадан ним соат 10 дақиқа 15 ҳадмӣ ҳар рӯз ҳадмӣ ва баъд қисми бегоҳ яъне ки ба ҳавзи обозӣ меравам дар он ҷо маҷмӯи варзиши шиноварӣ дар он ҷо ҳам тамрини бадан мекунам ва дар ҳар рӯз қариб накам 1000 метр обозӣ мекунам. ман медонед як масъалаи як ҳолати хуб ба ёдам омад чун ман медонам ки дар давони иттиҳоди шӯравӣ барои рохат гирифтан ба бозиҳои осиёӣ олимпӣ масалан чемпионати ҷаҳон бисёр мушкил буд чун онҳо бояд дар миёни давлатҳои иттиҳоди мустақил масалан сабқат мекарданд
имрӯз масалан чӣ гуна аст? Метавонед фарқияти даврони Иттиҳоди Шӯравӣ ва имрӯзро масалан каме равшанӣ меандохтед? бале албатта имрӯз яъне ки ман дар назар дорам ҷудо ва самборо инҳо хеле хушбахттарин варзишгарон ҳастанд ки дар як сол зиёда аз 25 дар 30 мусобиқаҳо иштирок карда фаъолияти малакаи варзиширо баланд мегиранд. Ман ёд дорам дар вақте ки дар спартакият ҳайқалқои СССР иштирок кардам, ман дар як мусобиқа дар як сол дар як мусобиқа иштирок кардам. як мусобиқа оид ба самбо чемпионати вазорати корҳои дохилӣ дар Курск дар он ҷои аввал гирифта ва баъдан дар спартакиадаи халқҳои СССР иштирок кардам. Агар ҳамин мусобиқаҳо зиёд мешуд, фарз мекардем ки барои ки яъне ки старт мегӯянд, ҳар як мусобиқа худаш ба худаш хосаи худшро дорад. Дар ҳар як мусобиқа пай дар пай фаъолияти малакаи варзишии варзишгар баланд мешавад. Барои ҳамин албатта варзишгар бояд кӯшиш кунад ки дар ҳамаи мусобиқаҳо қариб иштирок кунад. Фарқ надорад вай чемпионати ҷумҳурӣ аст ё ки ягон мусобиқаи байналмилалӣ ё ки чемпионати шаҳр аст, дар ҳамаи мусобиқаҳо кӯшиш карданд дар кор ки иштирок кунанд. албатта ки бо дастгирии ҳукумати кишвар, бо дастгирии шаҳрдорӣ, яъне муҳтарам Рустами Эмомалӣ, имрӯз бинед дар шаҳри Душанбе толорҳои варзишӣ бошукӯҳ барҳаву ба истифода дода шуданд, ки маҷмӯъаҳои варзишӣ чӣ шумо қайд кардед, шиноварӣ меравед, масалан тамрин мекунед. Ин имконияти бисёр калон аст. дар ҳамин ҳавзи шиноварӣ ки яъне ки дар ҳамун маркази теннис ва бовар кунед чунин шароитҳо мумкин ки дар бисёр давлатҳои тараққикарда набошад, вале вақте ки дар он ҷо меравӣ дар тамрин мекунӣ, алалхусус дар яъне ҳавзи шиноварӣ, дили одам кушода мешавад. ҳамаи шароитҳо қариб ҳастанд. баъди гармоба яъне ки сухои пар мегӯянд, лажни пар, ҳамаи шароитош хеле хуб аст. вақти баъд аз машқ ҳис мекунӣ ки дар формаи хуби варзишӣ қарор дорад. бисёр олӣ. ягони азиз, акнун мегузорем ба тамрини навбатии тамрини дуюми барномаи Ғашқи Қавитан. шабакаи моро тарк накунед. фикр мекунам ҷолибияти барнома, яъне ҷаззобияти барномаи Ғашқи Қавитан дар пеш аст, чун шӯхиҳо, лаҳзаҳои хотирмони зиндагӣ ва корномаи соҳаи варзиши устодро мо хоҳем фаҳмид. чоло кона чо букона, аз устод мепурсем ва мешунавем. инсонҳои сустирода вуҷуд надорад. ҳама нерӯву тавоноии мо аз худи мо вобаста аст. устод, оё варзиш метавонад тавонмандии нерӯмандии моро дучанд гардонад? агар варзишгар ҳар рӯз тамрин накунаду машқ накунад ва бетамрин рафта дар ягон мусобиқа дар ягон ҷо иштирок кунад, вай осеб мебинад, саломатии худро ҳам бой медиҳад. барои ҳамин бояд ки қариб ки мутобиқи ҳамун яъне ки ҷадвале ки варзишгар машқ мекунад, бояд ки бе ягон танаффус бояд доим машқ кунад. яъне шумо фикр мекунед ки ҳар рӯз тамрин кардан ба манфиати кор аст ё масалан дар як ҳафта 4-5 маротиба ё ки 3 маротиба? варзишгари касбӣ аста дар як ҳафта қариб ки яъне 12-14 маротиба машқ мекунад. қариб ки яъне ки дар ин вақт агар рӯзи фарқ кунем рӯзи душанбе саҳар бега машқ кунад, сешанбе саҳар бега, чоршанбе яъне ки вақт дар Тоҷикистон барои варзишгарони ҷудокор ва самбо яъне ки чие тарбияи бадан, тайёрии бадансозӣ ва варзишгар метавонад дар он ҷо яъне ки мушакҳои худро обутоб диҳад, мушакҳои худро яъне ки ба зайли тайёр кунад ки дар вақти дар мусобиқаҳо дар чӣ иштирок кунанд, мушак бояд дар давоми 15-20 дақиқа тобовар бошад. устоди шумо Шодравон Саймиёни Раҳимов, бо устод Шодравон Саймиёни Раҳимов чӣ хотироте доред шумо? лаҳзаҳои хотирмони шумо? солҳои пеш аз иштирок дар бозии осиё мо бо устод ба ноҳияи Ховалин ба мазори Ҳазрати Султон ва баъдан ба як ҷой то 28 километр ба он ҷо мо пиёда роҳ гашта ба он ҷо рафта, ба ҷое ки машқ мекунем ба он ҷо рафтем ва ҳанӯз мо то вақти омадем пиёда ба ҷои
макон омадем дар он ҷо устод ҳамаи намуди таомҳоро тайёр карда то яъне ки то кабобро худаш дар ин муддати ҳамин 3-4 соат дар он ҷо яъне ки як говро куштан дар он ҷо аз чанд кило буд агар махфӣ набошад? Як 200 кило буд ё 300? не я тайлоқ ман ёшки барои варзишгар яъне ки фоидаовар бошад. шумо агар фақат ҳамин говои 100 кило 40 кило 200 кило устоди ёми шодравон саб мехӯрдид тамрин мекардид? нағз медид барои шогирдони худро нағз медид. онҳо бале бишта суҳбат мекардем, шӯхиҳои хуб дошт. яъне ки як устоди нотакрор хислати неку накуи инсонӣ доштанд. бисёр олӣ. агар бидед биногон азиз суҳбатҳо саволҳо бисёр ҳастанд. яъне хотираҳои неки устод бо шодравон устодашон Савин Раҳимов хотираҳои сабқатҳои яъне сабқатҳояшонро баъди ҳамин тамрин боз ман мепурсам аз устод. ягон азиз биёед тамрини дуюми баромаи Ваши Қавитонро якҷо бо устод иҷро мекунем, баъдан мегузарем боз ба лаҳзаҳои ҷолиб. хоб устод, акнун якумаш ана ҳамин ҳаракате ки буд бо бандҳо иҷро мекунем, баъдан боз дуюм тамрин якҷо. ин албатта барои тобоварӣ барои яъне ки вақте ки варзишгар яъне чӣ хеле ки имрӯз мегӯянд кумитката мегӯянд захват мегӯянд қапидан вақте варзишгари паҳлавон ҳарифашро медорад вай бояд қарор айн хел қарор аст вай бояд албатта доим дар ҳаракат бошад пасту баланд вақте поён мекунӣ ба боло бардошта амал мекунӣ яъне ин тараф ба ин тараф вай мекунӣ тарафи дигар ҳаракат мекунӣ. мо устодро бисёр мехостем, аммо ҳеҷ гап нест дар барномаҳои минбаъда ҳатман устодро бо кимоно бо ҳамун ҷудога мегӯянд. албатта медидем боз як маротиба гирахакр ман гарчанде варзишгарам бошам лекин бинед дар ростои устод лекин бинед дар тамрини баъди навбатии барномаи Ваши Қавитон яъне дар толори яъне ки тамринҳои ҷудо баргузор мегарданд кикбокс дар он ҷо татамин аст яъне ҳамроҳи устод як маротиба анамун партофҳоро нишон медиҳанд. биёд устод мегузарем ба тамрини боз навбатӣ ана ҳамин гирҳое ки боз гузоштем. бале яъне ки чӣ як намуди варзиш аст дар яъне ки дар махсус дар байни низомиён мусобиқа доим гузаронида мешавад вазнабардорӣ бо яъне ки бо сангҳои 16 24 32 дар ин яъне ду машқ аст. яке ман ҳозир нишон медиҳам бо як даст яъне ки мегирем бо як даст яъне ки ривоқ мегарира ҷо мекунӣ ин қоида дорад кудаш шумора мешавад ва вақти бо ба замин намонда бо ба дасти дигар инам шумора мешавад яктое. яъне ки чӣ хеле ки мегӯям дуайбор мегӯям ин як ҳарбаш як намуд. устод ман медонӣ чӣ кор кардам ҳозир? дар вақти боло бардоштан дар сарам зад. албатта ин қоидаи худашро дорад. вақти ман шуморо дидам ҳаракатҳоятонро фикрам ба шумо шуду гурз омад бас ҳеҷ гап нест. эҳтиёт мекунем. биёед ман эдовар бошам мекунем азиз ман новобаста аз оне ки дар толори варзишӣ қарор дорем бинед устод вазни ман ҳақиқатро мегӯям вазни устод 16 килограмм аст. гире ки вазне ки истодааст 16 килограмм аст аз ман бошад бинагони азиз 50 не 8 килограмм. хуб албатта ин намуди дар ин мусобиқа мегузаранд бо гирҳои 24 ва 32 килога. мо албатта барои яъне ки барои нағз нишон додан ба тамошобинон мо ками сангҳои сабукро гирифтем. яъне машқи дигар мешавад яъне ки бо ду гир бо ду санг яъне ки сар мешавад ва шумора сар мешавад. як ду бисёр олӣ 3 4 5 ва ғайра ва баъд ҷамъ мешавад яъне ки ба ғайр аз ин
یعنی که کاتگوری وزن ها دارد یک 5-6 کاتگوری وزن ها دارد و یعنی که ریواق میگن یک دستخطی هر دستو جمع میشود و بو در بالای همه جمع میشد و غالب رو معین میکنه. یعنی اکنون بینندگان عزیز این یکی از قسم‌های намуди варзиши яъне тамринҳои устод буд ки масалан ин танҳо тамринҳои вазнбардорию бадансозию масалан формаи варзиши ҷисман қавӣ буданро инъикос мекунад. яъне бо дигар паҳлӯҳои масалан ҳаракатҳо партофтҳо масалан усулҳои ҷудо самбо ин боз дигар дарс аст. ин боз дигар дунёи худаша дорад албатта. бинагони азиз акнун як маротибаи дигар зуд бо ҳамин ҳаракати банд яъне даври дуюмро иҷро мекунем рӯзро охиронашро як той мебардорем баъдан мегузорем ба тамрин навбатии барнома мешавад. қафтан ҳамроҳи мо бошед. марҳамат устод яъне дуртар акнун ҳозир биягон як тоашро мегирем фикр мекунам кифоя аст. бо ду даст кунем чӣ мешавад устод? бо ду даст албатта. фикр мекунам устод кифоя аст. чӣ хел ба сари ман афтод, ман бисёр дар фикр задам. хуб тамошобинен азиз, тамрини навбатии тамрини сеюми барномаи Варзиши Қавитан. мо шуморо интизор шабакаи моро тарк накунед, ҳамроҳи мо бошед. меҳмони барномаи Варзиши Қавитан устод Хайрулло Назриев, устоди ҷамоҳири Иттиҳоди Шӯравӣ ва мураббии шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷудо ва самбо. дар толори кикбокс ва ҷудо инҷо бо татамин аст қарор дорем ва яке аз паҳлӯҳои дигари самти яъне варзиши устодро боз санҷида мегузорем. албатта ҳаракат мекунанд, ба он партофҳоро пешкаш мегардонанд ва пеш аз оне ки тамринро шурӯъ кунем мехоҳам бигӯям ки президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханрониҳояшон пайваста таъкид менамоянд ки ҷавонону наврасон бояд ҳамеша ба варзиш машғул бишаванд ва тарғибгари тарзи ҳаёти солим бошанд. шумо ҳамчун варзишгари касбӣ барои ҷавонону наврасон ман дар ҳақиқат имрӯз ҳасад мекунам ки ҷавонону наврасони мо имрӯз чунин шароитҳо доранд. яъне ки фарз кунед дар ин толори варзишӣ ки дар инҷо метавонад ҳам ҷудокор машқ кунад, ҳам яъне муҳорибаҳои омехта, ҳам кикбокс, ҳамаи қариб ки ҳамин намудҳои варзиш куштини румӣ ҳамаи шароитҳо ҳастанд. фақат тамрин кардан дар кора шарафи ҷумҳурии Тоҷикистонро дар асаи байналмилалӣ баланд шуд. ман ҳамчун ровӣ ва варзишгар дар назди устод истодаам ва мехоҳам ки тамрини навбатии мо доир ба партофтҳои яъне зебо, партофтҳои маъмулии усулии худ хоси устодро имрӯз яъне пешкаши шумо гардонем. агар манро масалан мисли як нафари ёрдамчӣ ба худ хос бигиранд, ман масалан омода ҳастам ки хоб ҳамроҳи устод иҷро кунем. шумо масалан бештар дар сабқатҳои ҷаҳонӣ осиёӣ кадом масалан намуди усулҳо партофтҳоро бештар истифода мебурдед? албатта яке аз усул яъне ки асосии усулҳои асосии ман яъне ки партофт ба тарафи шона ба киф ба болои шона ҳам росто ва ҳам яъне ки бо зону мешавад. албатта ба росто иҷро мекунем, ҳам тарафи рост ва ҳам тарафи чап. яъне ки ҳама пеш аз партоф кардан яъне ки машқи худро дорад. бо дар чи ҷудо чи коми меган чиҳеле ки ана ҳаракат ва баъд чиҳел ҳарифро парсан. барои чи ин ҳаракатро барои чи мегӯяд? барои ки одам дар ҳамун ҷои мутобиқ омада партофро иҷро кунад. агар фарз кунед ин хел бошад ин партоф кардан барои ҳамин бо по бояд албатта ин тараф бошад партоф иҷро кунад. ана тарафи рост боз партоф мекунем, бозам хел бад по чӣ хел меравад. тарафи чап ин як яъне як амал, яъне дар ду самт шумо ҳаракат мекардед, ҳам самти рост ва ҳам самти чап. ҳам самти рост барои ман
қариб ки як хел буд ман сари бисёр. бай надоштам варзишгароне ҳастанд ки масалан танҳо дар як самт ҳаракат карда метавонанд шумо масалан дар ду самт боз партофи масалан ҷолиби шумо боз партоф яъне партоф мекунад яъне ки сари севҷӣ меган ё чи бедро меган айна аз усул аз гардан гардан бале албатта дасти ҳарифро мехапӣ ки яъне страховка ба осеб истилоҳ намеёд, бале, все. бисёр олӣ яъне ман дуруст кардам устод дуруст ташаккур устод бисёр хуб хуб мухлисон низ ба ваҷ омаданд абдуробӣ ба замин афтод албатта абдуробӣ ба замин афтод чун устоди ҳунар устоди касби варзиш устоди самбо ва ҷудо дар назди мо қарор доранд шахсан барои ман бисёр як таҷрибаи хуб шуд чун аз устод бисёр суханҳои хуб суханҳои муфид бинед ҳаракатҳои муфид барои иҷрои тамринҳо барои баданро устувору нерӯманд нигоҳ доштан ҳамаи мо ҷавонон бояд омӯзем акнун мехоҳам як ин саволро ман дар оғози барнома бояд медодам лекин пешкаш мекунам рақибони аз ҳама пурқуввати шумо дар ҷодаи ҷудо ва самбо киҳо буданд ки то имрӯз масалан ёдовар мешавед суҳбат мекунед бо онҳо дар бозиҳои осиёӣ барои баромадан ба охирии финалӣ бо яъне ки дар он шаб накамура аз давлати япония бо ӯ қувваозмоӣ карда ба ҳисоби як шидо бозиро бохтам ба ҳисоби як шидо дар он вақт як шидо ҳисоб мешид ҳамин вақт ки вақт тамом мешуд яъне 5 дақиқа тамом шуд як шидо ки накамура дошт ва мо дар мусобиқаи мо дар албатта шумо худтон медонед ахборот доред дар хиросима дар яъне давлати япония гузашта буд дар он ҷо ман ба ҳисоби як шидо яъне ки ҳамин сафқатро бозиро бохтам барои гирифтан ба ҷои сеюм бо намояндаи яъне ки паҳлавони эронӣ яъне далир бо ӯ қувваозмоӣ карда ӯро бо ҳисоби як ва зари мағлуб сохтам ва сазовори ҷои сеюм дар бозии осиёӣ шидам ва инчунин дар риштаи самбо ҳам яъне ки ҳарифони ман дар чемпионҳои ҷаҳон аз давлати Россия яъне ки дар охири финалӣ дар соли 93 ман дар чемпионати ҷаҳон дар вазни то 90 кило ва Дунаев яъне ки бо ҳисоби лаб додани по бозиро бохт асосан ки ман ҷудокор будам ва аввалин бор вақте ки дар риштаи самбо ширӯъ кардам ва ба охирии финалӣ биромадам ва боз Сергей Лаполовок аст бо ӯ ҳам қувваозмоӣ мекардам ва яъне ки дар соли 1998 бо яъне собиқ чемпиони ҷаҳон Гурҷистон дар вазни 100 кило ақбедашвили қувваозмоӣ карда ӯро буридам ва ӯ ҳамон сол дар вазни 100 кило чемпиони ҷаҳон шуд ман дар вазни 100 кило ӯро буридам дар ҷоми ҷаҳон ва ӯ дар чемпионати ҷаҳон ҳамаро мағлуб карда чемпиони ҷаҳон шуд дар Гурҷистон ман дар он ҷо дар вазни 90 кило сазори ҷои сеюм шудам ягон лаҳзаҳои хотирмони ҳаҷвӣ дар масалан таърихи сабқатҳоятон буд шояд масалан дар дохили майдон шояд дар меҳмонхона шояд масалан бо устод шодравон Саймин Раҳимов шумо гуфтед ки онҷо хӯрокҳоро тайёр мекарданд як аввалин маротиба дар телевизиони варзиш шумо равшанӣ андохтед як аз ёдам намерад як яъне ки вақте ки мо ба мусобиқаи самбо рафтем дар шаҳри Нижний Новгород Кустова Горки дар он ҷо ҷоми ҷаҳон мусобиқа мешуд ва ман дар он ҷо рафтам дар он вақт ду кас иҷозат медоданд дар як вазн гӯшти гирифтан ва Нурло Лоиқ хон дар он вазн дар он вақт тайёрӣ медид ва вазнашро кам мекард ва дар вазни 100 кило ман як қариб 100 кило 99 500 кило 500 грамм будам ва баъд Нурло омада гуфт ки як касро иҷозат медиҳанд ва бояд яке мо баромад кунем ман истода фикр кардам набошад гуфтам ту аз 100 поён фаромада истоидаи ман магарам як рӯз мондай 9.5 килоро ман дар як рӯз бояд хориҷ карда дар ин мусобиқа бо охири финалӣ баромадам ҷои дуюм гирифтам ва вақти дар тарозу омадан ҳамаи писари шодравон Саидаҳсан дар дасташ хӯрок оварда ки тез акам аз тарозу фаромада ягон чукурат ки боз аз ҳуш наравад хел
9.5 кило дар як рӯз партофтан ин барои варзишгар 9.5-10 кило кори албатта ин осон нест ин кор. Бисёр хуб, бисёр лаҳзаи ҷолиб, хотирмон албатта тамрини охирони барномаи Ҳамиши Қавитан. Инам бошад доир ба фаъолияти устод аст, чунки устод падарашон варзишгар буданд аз намуди варзиши ҳам бокс, мушзанӣ. Албатта биёед хотироти падари устоди гиромӣ қадрро ки шодравон дар қайди ҳаёт ҳастанд, як маротиба лаҳзаҳои мушзаниро аз писарашон Хайрулло Назриев устоди азиз мебинем, то ки чӣ гуна зарбаҳои дасташон боз қавӣ ҳастанд. албатта ба ғайр аз он ки падари ман яъне ки шодравон Назриев Шариф мегӯфтанд мушзан буд, боксчӣ буд ва бародарони ман ҳам довандодаи чемпиони ҷумҳурӣ дар ин намуди варзиш, яъне ки якчанд маротиба ҷойҳои аввалро ишғол кардагиянд. бародарам Андешо ва бародари дигарам Шодравон Мадонҷон Назриев дар қайди ҳаёт нест ва онҳо дар ин мусобиқаҳо шуданд ва ман гоҳ-гоҳ бо онҳо боксам мекардем дар хона. Зарба зада фикр мекунам қавитар ҳастанд. Ман ин таҷҳизотҳоро барои чӣ овардам? Агар ман аз ин самт, устод аз ин самт то дастпӯшро гирифтам, масалан шумо аз он тараф марҳамат кунед устод, пои чапро пеш гузошта оҳиста оҳиста масалан дар дохили ҳамин аввал беҳаракати даст масалан 1 2 3 4 5 6 ҳаракат мекунем. Бисёр боз устод меравем 1 2 3 4 5 6. Акун бо зарба устод ҳаракат кунон масалан 1 2 албатта меравем бе ташвиш албатта 1 2 3 4 5 6. Бисёр хуб. Бисёр хуб. Акун зарбаҳоро дидем. Бед як маротиба аз рӯи қоида бояд қаҳрамони барнома дастпӯш дошта бошад, лекин фикр мекунам устод гуфтанд ки Абдурабӣ биёед дастпӯш лозим нест, бо ҳамин муштои холӣ ман зарба мезанам. Хуб устод бо дасти чап. Бале. Ман ин хел шумо мавқеатон аз ин сам мера. Як, бисёр хуб. Як. Бисёр оли. Боз ба ин даст. Албатта бисёр хуб. Муҳим ба рӯи ман нафтад. Бисёр хуб боз. Бисёр. Бале, маҳамад. Бисёр. Аз самти паҳлӯ. Аз самти паҳлӯ. Кани устодан ҳамин. Ба истилоҳ груша. Бисёр хуб. Зарбаҳо қавӣ ки ҳастанд бинед. 2 3 фикр мекунам кифоя аст. Хушомадед мегӯем, сипос мегӯем ки таклифи моро пазируфтанд ва дар барномаи Ҳамиши Қавитан ширкат варзиданд. Агар дар охир гуфтание дошта бошанд, бо ҳамин барномаро ба анҷом мерасонем. Ман дар охир гуфтанӣ ҳастам ба яъне ки ба ҷавонон, ба наврасон, яъне ки мехоҳам ки ҷавонон ва наврасон вақти худро беҳуда дар ягон ҷойҳои дилхушӣ вай сарф накарда ба варзиш машғул шуда, яъне ки дар аввал тайёрии бадани худро соз кунанд ва дар яъне ки вақте ки варзишгари касбӣ маҳорати баланд мешавад, албатта яъне ки фаҳмиши ӯ дигар хел мешавад ва ҳис мекунад ҳисси миллии ватанро, ҳисси парчамро, ҳисси давлатдориро ва мехоҳам ки тамоми мардуми Тоҷикистон ба варзиш машғул шаванд. Албатта бинандагони азиз ёдовар мешавем ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ахсус президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сиёсати варзишпарваронаро пеш гирифтанд ва ин ҳама шароит, ин ҳама имконият, ин ҳама маҷмӯъаҳои бузурги варзишӣ, толорҳои варзишӣ, майдончаҳои варзишӣ ки дар шаҳри дилраборам Душанбе ва кишвари замон Тоҷикистон бунёд ёфтаанд ва бунёдашон бинед то ҳол идома дорад барои тарғиби тарзи ҳаёти солим, барои солиму нерӯманд нигоҳ доштани онҳо равона карда шудааст. Сипоси бештар беандоза ба шумо устоди азиз. Бори дигар хушомадед ба барномаи Ҳамиши Қавитан. Акнун ба шумо танҳо саодати рӯзгор, хотири ҷамъ, қавӣ будан ва қавитан буданро таманно додем. Хайр, то барномаи дигари Ҳамиши Қавитан.